дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сохтмони кӯдакисон вусъат меёбад. бунёди маркази саломатӣ, бунёди пули нав дар деҳаи киштуд, таслияти волидони ғамдида, 28 нишон аз як мусобиқа. дар деҳаи навободи ҷамоати деҳотӣ лоиқшералии шаҳри Панҷакент сохтмони нахустин кӯдакистон бо саҳмгузории соҳибкорон ва сокинони деҳа вусъат меёбад. тибқи лоиҳа он дар 3 ошона бунёд шуда 200 нафар кӯдакро ба таълиму тарбия фаро мегирад. рафти сохтмони кӯдакистон зери назорати роҳбарияти шаҳр қарор дошта, зимни боздиди навбатӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи масъулинро ба сифати корҳо ва дар муҳлати пешбинишуда анҷом додани бунёди он ҷалб намуд. бояд гуфт ки ҳоло дар сохтмони кӯдакистон ҳамарӯза даҳу нафар ҳашарчиён ба шумоли устоҳои хишчини деҳа ҷалб шуданд ва бардоштани девори қабати аввали бино вусъат меёбад. дар деҳаи негноти ҷамоати деҳотӣ рӯйдагии шаҳри Панҷакент бинои нави маркази саломатӣ бунёд карда мешавад. дар ҷараёни сафари кории раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ҷамоати деҳотӣ рӯйдагӣ иттилоъ дода шуд ки бинои нави маркази саломатии деҳа тибқи лоиҳа аз 2 ошона иборат буда, дар он барои қабул, муроҷиат ва табобати беморон, ҳуҷраҳо ва таҷҳизоти зарурии тиббӣ ҷой дода мешавад. ҳоло барои гузоштани таҳкурсӣ ҷой омода шуда, ба масъулин ҷиҳати оғози сохтмон дастурҳо дода шуд. пули деҳаи киштуди ҷамоати деҳотӣ рӯйдагии шаҳри Панҷакент ки бар асари омадани сел ва баланд шудани сатҳи оби дарёи рӯзрӯд корношоям гашта буд, аз нав сохта шуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни боздид ба сокинони деҳа барои ин иқдоми наҷиб изҳори сипос намуд. иттилоъ дода шуд ки пули мазкур аз болои дарёи рӯзрӯд ки аз канори деҳа мегузарад бо харҷи беш аз 120 000 сомонӣ бо саҳмгузории сокинон бо дарозии 9 ва паҳнои 4,5 метр бунёд шуда, аз пули собиқ 2 метр баландтар бунёд шуда, бо истифода аз тахтаҳои оҳнин ва семент сохта шудааст ва аз хатари обхезиҳои эҳтимолӣ осеб намебинад. ба масъулин барои ҷудо намудани техника ҷиҳати тахту ҳамвор намудани роҳи ду тарафи пул дастур дода шуд. таслият ва ҳамдардӣ ба онҳое ки наздиконашонро аз даст доданд аз некӯтарин амалҳост ва инро сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо таъкид медоранд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо кормандони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, ба волидони сарбози нерӯҳои мусаллаҳи кишвар Ҳакимҷон Салимов ки дар вақти адои хизмати ҳарбӣ дар синни 19-солагӣ фавтидааст, изҳори таслият намуд. ба волидони сарбози қаторӣ гуфта шуд ки хотираи фарзанди онҳо посдошта хоҳад шуд. ҳамчунин дар ҳамин рӯз дар деҳаи шашқати ҷамоати деҳотӣ рӯйдагӣ бо волидон ва аҳли оилаи Парвина Қаҳорзодаи 21 сола ки бар асари сел дар моҳи июни соли равон ҷони худро аз даст дода буд, дидорбинӣ карда шуд. аз модари ҷавонмарг як духтарча ки ҳоло 9 моҳ дорад ёдгор мондааст. волидону наздикони ӯ ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ки дар он рӯзҳои душвор дар паҳлӯи онҳо қарор доштанд, изҳори сипос намуданд. ба ин оилаҳо кӯмакҳои пулию молӣ расонида шуд. дастаи варзишгарони муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Панҷакент аз мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба шухпаймоӣ ба ифтихори 33-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон байни нав расонд ки дар шаҳри Ҳисор баргузор гардид, бо 28 нишон баргаштанд. варзишгарони навраси шаҳр дар ин навъи варзиш маҳорати баланд нишон дода, соҳиби 10 нишони тилло, 12 нуқра ва 6 биринҷа гаштанд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.